Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали YouTube Ҷавон. Инак мо айни ҳол дар подземкаи территорияи 82 микрорайон. Хеле ки медонед ина якумин эстакада дар шаҳри Душанбе ки шуда эълон шуд ва мо омадем по пути гуфтем ҳамҷа як сёмка карда гузарем ва дар канал партем то ки мардуме ки ай Тоҷикистон ай Душанбе ай ватан дуранд тамошо мекунанд хеле ки дар ватан ози ободӣ ай озодӣ ай ба азур мегардӣ ҳамаш аддушӣ ай тамошо кунед то охирша ва ҳаловат баред. Болои мост буромадестем, болои ай ҳама ҷои баландаш 3 этажаш яъне ози ай боло ма бо шумо дар абзора нишон метиҳам. Территория 82 101 112 92 лесная сказка боло радом наметавау, но қариб бисёрша метавонам шумода нишон диҳам. ҳама ҷои баландиш даем дар қафомон 101 82 шумо мумкин нашинохтестен территорияро дальше у қафомода рост агар равем радоми 3 ва дальше 101 102 зарафшон и қафомонда 112 болотар масҷиди Мехкалон навай здания стеклянный да зали тачфайтер яъне тим Боимуродов зали Комил Боимуродов ай инай поёнтар да ози пеши лесная сказка мерем. Лесная сказка агар хато накунем ҳозир шояд дар дасти Ҷалилуфо бошанд. Аям солои пеш хеле ки мо мешиносем 84 да ҳамсоя будем Ҷалилуфо амҷада лесная сказка доштан як кафечаи бениҳоят аям солои пеш шудагиян на қафомода лесная сказка то ҳол ҳаст. ай чор тарафи ҳамаи эстакада чорта подземни переходои дарози калон кардагиян. Якташ пуштумда, якташ тарафи лесная сказка, якташ ай тарафи 82 микрорайон ва ай тарафи 101. Хоб бениҳоят ҷои аҷоиб, бениҳоят ҷои фасон 3 этаж ба ҳазур шумо иҷа метавонед бегонию прогулка буроен ва и территория тамоман дигар хишид. Тӯли ҳамин чанд соли охир тамоман дигар хишид ва ба фикрам то хамане тамоми нафарое ки айни ҳол тамошо кардестанд ватана ёд кардагиян бениҳоят хирсандам. Ба фикрам ки ватан хел обод шудагияй. бо ай кадом ракурс нишонтон тиҳам ки шумо ҳаловат барен тамошо кунед. ай тарафи ростмон 82 микрорайон, ай тарафи чапмон 92. ва мо ин навора имрӯз ҷамъбаст карданем барое ки абзори мо ҳам ба охир мераса. Дига ҷои нишонтиам намонд. насиб карда боша и бо охирон видео нест.
ҳаракат мекунем бисёртар ҷое ки нав сохта мешаванд равем ай пеш бор шумо да нишон диҳем нафарое ки 89-90% аудиторияи подписчикои мо аудиторияи канали мо қариб 90%-ш дар ғарибиянд. нафарое ҳастанд ки мисол 5-6 сол ватан айдагӣ нестанд ки мо сиёмка мекунем нишонтон метиҳем шумо хела ватана ёд кардагин ва тамошо мекунем. хоб ҳамаи бародаро ма имрӯз выпуска ҷанбаст карданем. подписатсия кунед, лайк монед, оиди ҳамаи видео дар комментария фикри худтона нависен то выпускои ояндара дар канали UGP Ҷавлон бошед.